дар соли 2019 дар вилояти суғд ба ҳаҷми 20 миллион пули 1 сомонӣ, 3 сомонӣ ва 5 сомонӣ ба муомилот баромад ки аз он 19 миллионаш танга ва 1 миллионаш пули коғаз мебошад. Аз рӯи иттилои масъулони шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, ин миқдор нисбати соли гузашта 2-3 маротиба зиёдтар аст. Сабаби ба миқдори кам баровардани пулҳои коғазиро дар миқёси вилоят чунин шарҳ доданд. Яъне пулҳои коғазӣ азбаски фарсудашавиашон тезтар ҳастанд. Баъд аз он яъне худи аз тарафи аҳолӣ ҳам нисбати беҳурматӣ нисбати на танҳо пулҳои майда, яъне ба пулҳои калон ҳам дида мешавад. Яъне ҳар хел навистаҷоти бегона ҳастанд. Пулҳоро тез бо дастҳои рӯған меқапанд. Азбаски пулҳои 1-3-5 инҳо бисёртар истифода бурда мешаванд, онҳо тез нобуд, тез фарсуда шуда истодаанд. гуфта мешавад ки агар пули коғазӣ то 3 сол истифода шавад, тангаи филизӣ то 17 сол дар муомилот мегардад. муносибат ба пулҳои коғазӣ аз ҷониби дорандагони он нигаронкунанда аст. Бинобар ин зуд фарсуда шуда аз муомилот боз мегардад. На танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми яъне дунё вобаста ба кам будани, яъне зиёд будани талабот ба тангаҳои филизӣ яъне ба назар мерасад. Зеро тангаҳои филизӣ на танҳо воситаи пардох, воситаи муомилот аст, балки онҳо ҳам воситаи андӯхтам, яъне ҳамчун нигоҳдорӣ ҳам мардум нигоҳ медоранд. мана чӣ хеле ки мебинед ҳозир капилкаҳо бисёр шудагӣ дар бозорҳо, яъне мардум бисёртар тангаро ҳамчун воситаи андӯх, яъне дар капилкаҳо нигоҳ медоранд. Як мавриди муайян бибинем, агар танга дар муомилот зиёд мешавад, ҳама ҷо яъне додани бақияпулиҳо бо танга анҷом, як мавриди муайян ба тангаҳо камтар мешаванд. Акнун инам як яъне вақти худро дорад. бо ин ҳам Зебоси Раева, муовини мудири шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд зикр кард ки хуб мешуд ки мардум пулҳои майдаашонро дар хазинаҳои хонагӣ нагузоранд, зеро ҷамъ кардани тангаи филизӣ боиси танқисии он дар гардиш мегардад. Тангаро асосан дар нақлиётҳои мусофиркашонӣ ва ё мағозаву бозорҳо истифода кардан қулай аст, аммо ҳангоми пур кардани ҳисобҳои телефон мардум бештар ба пулҳои 3 сомониву 5 сомонӣ эҳтиёҷ доранд. мушкилот дар он аст ки терминалҳо пулҳои филизиро қабул намекунад. шумораи терминалҳое ки пулҳои тангаро қабул мекунанд бисёр кам аст. масъулон зикр карданд ки барои ҳалли мушкилиҳои истеъмолкунандагон ҳар як дархосту пешниҳод қабул карда мешавад. мо ва халқати бевосита хеле алоқаи зич дорем, барои ки ҳама марказҳои хизматрасонӣ ба мо телефони бахши боварии ҳимояи ҳуқуқҳои истеъмолкунандагони низоми бонкиро зада мондаем ки штоб ягон проблема шавад, ягон муаммоҳо пеш ояд, ё хай мешавад воҳидҳои сохтории низоми бонкӣ агар қабул накунад, ягон яъне муаммоҳо ба миён орад, онҳо бевосита метавонанд ба шӯъбаи минтақавӣ муроҷиат кунанд. мо муроҷиатҳои онҳоро сари вақт амалӣ карда истодаем. мовосита ба танга ҳастанд ҳолатҳое ки дар ноҳияҳои дурдаст камтар муроҷиат карда буданд ба мо бевосита аз ин ташкилотҳои қарзия вазифадор кардем ки ноҳияҳои дурдаст, яъне минтақаҳои дурдаста бо тангаҳои филизӣ таъмин кунанд. гуфта мешавад ки аз он маблағе ки ба шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ворид шудааст, 70% фоизашро пулҳои ташкил мекунад ки ба ҷои он пулҳои коршоям ба ташкилотҳои қарзӣ супорида шудааст. پول ملی سامانی که سال 2030 اکتبر به معامله برگشته است و در یکی از کارخانه‌های چاپ پول در آلمان چاپ کرده شده است، در کارخانه گیزیک دیرین و صفت عالی اروپایی دارد و به اهالی کشور من مراجعه کردم گفتنی هستم که نسبت پول ملی احترام خاص ظاهر نمایند و در سال 2019 بانک ملی شعبه منطقه بانک ملی در شهر خوجند و مبلغ زیاده از 600 میلیون سومانی پول‌های فرسوده را از معاملات گرفت. бо ҳаҷми зиёд ба муомилот баровардани пули коғаз аз маърифатнокии молиявии ҳар нафар вобаста аст. пулҳои 3 сомонӣ, 5 сомонӣ ва 1 сомонӣ зиёдтар дар муомилот буда мардум ба он ниёз доранд, аммо дар оянда бисёртар тангаро истифода хоҳанд бурд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.